ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам. Ҳама каса хубенд? Инҷа ирӯз 24 сентябри соли 2023 якчанд дона мошин равон кардан қабул кардем. Бари шумо тамошо кунед. Мошиное ки маъқул мешава занг занед рафта харидорӣ кунед. Бародари азиз, рӯи хотира меҳнатҳои мо ҳамун лайкотонро монед. Ба канал подписатсия кунед. Подписатсия тугмачаи зангола зер карда монед. Баъдан шумо хабардор мешавед агар мо навори нав кунем. хонаву замину квартирау техникау мошино боша барои фурӯшу реклама дар ин ватсап мо равонш кунед. ҳаракат мекунем, рекламаш кунем, шумода фурӯхта бутем. бародар азиз, дар ҳамун комментариё нависем ба шумо аз кадом маркаи мошино зиёдтар лозимай. мо ҳаракат карда дар навораи баъдина барои шумо ҳамун мошино пешниҳод кунем. бачаҳои азиз, хулоса ҳама каса тамошо кунед. мошиноро дастгира фаромӯш накунед. комментариёи хуб нависен. аз ҳама шумо розием. бародар азиз, мо эълон насар мекунем, шумо тамошо кунед. фақат мошини фурӯши якум бародаро Opel Astra F дар ноҳияи Балҷивон 21000 сомонӣ меган. 36 бензини газ, коробка передачи механика, объем моториш 1.6 литр. седан ҳолатиш хубай. ҳуҷҷати солонаш тамом шудагиай. мошини савдо мешава ҳамин ҳолатда. чашкаош варид надора, вариантҳои алишиам надора. мақсад ки 21000 сомон дар кора мефурӯшем. савдо дар назди ҳамин мошин мешава. касе мехара омада мошина бина. иншоалло мошин маъқулшон мешава. балоно 60%. расходиш дар 100 километр 7 литр расход дорад. бародар азиз, срочно пулоз мехулоса мефурӯшанш. касоне ки мехаранд ҳамин рақамошро занг занен, оиди мошин маълумоти муфассала бигирен, рафта бод харидорӣ кунед. бародар азиз, мегзарем ба дуюм эълони рӯза. Opel Vectra худотон дидестен кадом состояние дар экранатон. бародар азиз, дар ноҳияи ёбон бо нархи 39000 сомонӣ меган. бо савдо мешава. солиш 1995. рақамоша мондем 501 99 79 59 барои хоб гирифтани маълумоти мошин. объем мотор 1.8, коробка механика, 4 дар электропакет, 4 балони 100%. срочно пул дар кӯя мефурӯшем. моториш, коробкаш, ходовоиш ҳолатиш беҳтарин гуфта қайд кардан мода. хулоса касе мехара гуфтан занг зана, бо маълумоташа метем. мисол маъқулшон шава агар омада мошина бигиранд. ноҳияи ёбондай Opel Vectra. мошини фурӯши сеюм. бародар азиз, Nissan солиш 2008 дар душанбе бо нархи 80000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 36 бензин. дарунша бинед ака бародарам, чӣ хел тоза хушрӯай, салон кожа. хоб 80000 сомон мегӯяд. 36 бензин, кузов седан, мотор 2.5, коробка передач боша автоматика. бародар азиз, ҳолатиш бениҳоят хуб, ягон камдӣ надора. расходиш хоб бензин қатъияй дар дохили шаҳр 8-9 литр дар 100 километр. хоб ҳамаи ҷош хулоса кор мекунад. кондитсионер, ях, старт-стоп, задни камера, наҳмоҳа ҳуҷҷати документ. бародар азиз, кам тарак мисол арзон мешавад, зиёди бад не. бародар азиз, алиш варианти алиши надора. касе мехара занг зана, боз муомила мекунем. гуфтам мошини фурӯши чорум. бародаро гиромӣ, дар мо комментари нависам бародаро ки матиз монем автоматика ҳаракат кардем, ҳамеша ёфтем, автоматика наёфтем. бародар азиз, механикаш солиш 2000 дар душанбе бо нархи 18000 сомонӣ. рақамош мондагӣ барои муроҷиат кардан. 36 бензини газ, кор мекунад. кузов хэтчбек, мотор 08, коробка механика. ҳолати мошин хулоса бачаҳо нигоҳ кунед. созай уқа бад нестай. мисол конкретни бад нестай мошин. мисол о қадар фатороти бадам нестай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ гуфта мода қайд кардан. харидори аниқ занг зана мегӯяд. срочно мошин фурӯшиай 18000 сомонӣ. худот нодеста ҳамун краскаш чӣ даруни мошин дар кадом ҳолате. бародари гиромӣ, матизои камрасходи 18000 дар душанбе солиш 2000 сом.
мошини фурӯшӣ панҷум бардори гиромӣ. Комментарияро хондем. Бардорҳо хостанд леганзе ба навор гирем. Солаш 1997 дар Хуҷанди Бостонӣ 14500 сомонӣ нархаш. Краскаш тоза, мошин тоза, газ бензин, сиденияш тоза, кишоди хушрӯ, мотор 1.8 литр. Состояниш нағза, ягон камбудиш нестай. Хулоса 4 баллон нав, аккумулятор нав. Харидор аниқ занг зана беҳуда мисол нороҳат мо накунем гуфтанд. Савдо дар назди мошинай. Мошин айни ҳол дарамо назди шаштики тахтача гуфтанд. Ҷовдаям дарамо Хуҷанд. Хулоса ҳамон ҷай рафта харидорӣ кунем бардор азиз. Солиш 97 14500 сомонӣ фурӯхта мешавад. мошини фурӯшӣ шашум дӯстон азиз. Toyota Camry. ин мошина бисёриҳо хоҳиш мекунанд ки мо ба навор гирем. Солиш 2011 дар душанбе бо нархи 119000 сомонӣ. 36 бензин, кузов седан, мотор автоматика. Хоб 2.5 литр. Camry да американка SK тоза мега. Солиш 2011. Пробег родной, кам гаштагай. Салонаш сиёҳай. Любой хел пробег када мошин тайёра хулоса. Катализатор да ҷошай. Ягон камден дора иншоалло бо муомила мекунем мега. Омада бинен кондитсионер ях, мотораш ҳолаташ корияй. Задни камера, тонировка дора. 12 моҳа документай бардор азиз. Худотон бо занг зан муомила кунен оиди мошин. ҳафтум мошини фурӯшӣ бардор азиз. Audi A4. Солиш 2001 дар душанбе бо нархи 47000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 36 бензини газ, кузов седан, моториш 3, коробкаш автоматика. Мошин дар ҳолати хубай хулоса. Краска родной, балонош хушрӯи бадай хулоса. Дарунаш тоза. Кишоди хушрӯ. Маълумоти муфассала гуфтанд занг зананд ҳамон рақами 91 6010. Занг занед бо худотон оиди ҳамон мошин пирсен. Хушрӯ ва фикр моқӣ ҳамин диде сехтон. ҳамин состояния боварш накунед агар занг зан пирсен бо. Аз номи канали мо гап занед иншоалло ягон субсидикатон мекунанд. моро дастгирӣ кунед, лайкотона намонда бошед, лайк монед. Ҳамин бе лайк тамошо намекунед бачаҳо азиз. касе ки мисол дастгирӣ намекунед, хубаш ки ҳамин навори моро тамошо накунед, ҳамаш хубай бардор азиз. мошини фурӯшӣ навбатӣ ВАЗ Приора. Солиш 2011 дар Турсунзода. 35000 сомонӣ нархаш. 36 бензин, кузов седан, ранги сафед, мотор 1.6, коробка механика. срочно пул дар кора мефурӯшем мега. масъалаи кондитсионераш камтара кор дора. хулоса мегирен, соз мекунен, бо ҳайкала мегарден. Мотор 100%, коробка 100%, ходовоиш созай хулоса. фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ. навораи мо шумо дар писанд ҳаст нест бардор азиз, дар ҳамон комментария қайд карда монед. мисол мошино арзонанд, қиматанд, состоянияшон хубай, нохубай. мисол комментарияда қайд кунед, мо ҳаракат мекунем ва фикри шумо кор кунем бардори гами. мошини фурӯшии навбатӣ бардор азиз. BMW 5. Солиш 1997 дар душанбе бо нархи 53000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 36 бензини газ, кузов седан, мотор 2.5, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хубай. мотор, коробка 100%, ходовоиш 100%, балоно 70%. аккумулятор пачка гуфтанд. ҳуҷҷатҳо то 20.08.2024. 1 сол хулоса ака ҳастай. автопилот, мултирул, кондитсионер ях. мошин тозаи бадай 53000 сомонӣ мефурӯшем ша. ҳамин хел маълумоту дӯстони азиз мо дар равон кардан, мо шумода хондем хулоса. бо худотон занг мезанед. мошин агар маъқул боша, оиди мошин соҳибаш худи гап мезанед.
مرسدس، مرسدسی بهترین برادر عزیز نگاه کنین. مرسدس بنز سی کلاس، سولش 1998. رقماش ماندگی برای تماس عبدالرحمن جامی میرین، همونجا ماشین ماندگی های. نرخش 98,000 سومانی. سوزش بنزینی گاز، کوزو سدان، موتورش 2.8 коробка автоматика. این ماشین سروش نه، فقط میفروشیم شو گفتن ملاقات کردن. معلومات رو برادر عزیز نگاه کنین. ما کم معلومات دادن، خودتون زنگ میزنیم میپرسیم. بو روی همین اکرانتون ببینین چه خیلی سسته‌ای های. خیلی 98,000 اوقا سومی کم هم نیست. خیلی سوم خلاصه مرسدس خرو خودتون زنگ زنین با معامله کنین، ارزان تون کنه بگیرین. در روی اکرانتون ماشین نو برداره دروین کانال ما پادپیسات کنین، دستگیر کنین. باقی در امان خدا باشین تا نواره بعد.